Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва меҳмонони олиқадри шабакаи Савдо Тиҷӣ. Дӯстони азиз, то он даме ки ягон нафар ба пахши мустақими мо ҳамроҳ мешавад, мо суҳбатро интизор мешавем, кани ки аввалин шуда ба пахши мустақими мо ҳамроҳ мешавад ва шахси аввалинро мо имрӯз интизор ҳастем. Хуш омадӣ, шахси аввалин, ба пахши мустақими мо. Умедворам, ки аз номи эфир ҳам маълум аст, ки як лаҳза, чанд лаҳзае ки дар пахши мустақим иштирок мекунӣ, табъат болидан хоҳад шуд ва панду ҳикматҳо, ҳазлу шӯхиҳо имрӯз дар ин пахши мустақими мо муҳайё аст, ки ба ҳар яки ҳаводорони. Ташаккури зиёд барои лайкро зер кардан. Семия, хуш омадӣ. Ассалому алайкум, рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Ташаккури зиёд, дӯсти азиз, рӯзи саиди ҷумъа ба шумо ҳам муборак бошад. Дар ин рӯзи офтобрӯя, ки дар Тоҷикистон ҳавои офтобӣ аст ва рӯзи бисёр ҳам саид муборак аст, ба ҳар яко яки мардуми дур аз ватан ва якум лайк. Ташаккури зиёд, даст дардро набинад бар дӯсти азиз. Ва имрӯз рӯзи саиди ҷумъа хело рӯзи бобарор хоҳад шуд. Бар ҳар яко яки шумо умри дароз, тансиҳатиро хоҳонем, ки дар раҳмат, акаҷон, ташаккури зиёд, ташаккури зиёд, дӯсти азиз. Ва умедворем, ки дар корҳои имрӯзаи шумо барор ва муваффақият хоҳонем. Хуш омадед, нафари дуюмин ба пахши мустақими мо, ки имрӯз пайваст шудед. Дӯсти азиз, лайкро зер кун ва лайкҳо ҳам зиёд шавад, то ки. Салом алайкум, Савдо Тиҷӣ, хуш омадед. Исмоил, хуш омадед, ҳамакаса ба пахши мустақим. Ташаккури зиёд барои лайк. Савдо Тиҷӣ, созен, созен, ҳамакаса. Дӯстони азиз, ин панҷ нафаре ки ба пахши мустақимо, салому алайкум, пайвастед. Дӯстони азиз, ҳамин лайкҳоро зер кунед. Насим Тиҷӣ, хуш омадӣ, бародари азизи мо. Қурған Тиҷӣ, добрый день, хуш омадед. Рӯзи саиди ҷумъа ба ҳар яко яки шумо муборак бошад, дӯстони азиз. Ва Қурған Тиҷӣ, бародар, як сообщество мондӣ. Ташаккури зиёд, даста дардро набинад, даста дардро набинад. Ва ташаккур, ки дастгирӣ менамоед моро ва канали мо ҳам иншаалло ба пеш меравад. Ва хусатан ҳар як нафаре ки имрӯз дар пахши мустақим иштирок мекунад. Эй Савдо, и не, ман додари Савдо Тиҷиам ва худаш нест. Хостем, ки имрӯз як пахши мустақимро, чанд рӯзе ки набуд, мутаассифона, ки телефонамро гум кардам дар дохили троллейбус. Аз дарс меомадам, ки дар дохили троллейбус телефонро нафаре ки телефон надошт гирифт, шояд ки дар ягон ҷо. Ассалому алайкум, Тавозун Ҳақиқат, хуш омадӣ, бародари азиз. Мо чанд рӯзе ки, акаи Тавозун, ташаккури зиёд барои лайк, чанд рӯзе ки дар пахши мустақим набудем, мо шуморо, дидори шуморо пазмон шудем ва шеърҳои пурнамакини шуморо ҳам пазмон шудем, ки яке аз ҳамон шеърҳои шумо ба мо бисёр ҳам писанд омад, шеъре ки мавзӯи рӯзмарра буд. Акаҷон, хуш омадед, ака Насим, шукрона, Аллоҳ меҳрубон. Акаи Савдо, вақте ки ҳамон шеъре ки шуморо, бовар кунед, акаи Тавозун, шеъре ки ҳамин қадар ман аз шоирони муосир мутолиа мекардам ва чӣ аз шоирони гузашта, бовар кунед, ҳамин шеъре ки шумо эҷод кардем, бисёр ҳам ба ман писанд омад, ба ман писанд омад. Ва ин шеърро ҳам хостам, ки бисёр шеъри олиҷаноб буд. Ва шеърҳои минбаъдаи шуморо, акаи Тавозун, Интизор ҳастем, бесаброна интизор ҳастем. Гарчанде ки худи ман ҳам кам кам ба ҳамин шеъру шоирӣ машғул ҳастам, вале ҳар як нафар медонед, ку, акаи Тавозун, ҳар як нафар як ба як кас мухлисӣ мекунад. Ва ин ҳам, додарҷон, видео накардем, баъд пур кардани видео соз ва фаҳмо. Исмоил, хай, ту инҳо ҷавоби навиштагиашонро кам кам навиштан гир, барое ки ин сайти ту аст ва ман наметавонам. Чӣ буд, акаи Тавозун, агар ҳаминҷода бошӣ, ҳар як нафар як касро пайравӣ мекунад, як шоири дӯстдоштаи худро дорад ва ин шеъри шумо ба ман бисёр ҳам писанд омад. Зинда бошед, додарам. Админ, гап нест, акаи Тавозун, мо ҳамеша мухлиси шеърҳои тару намакини шумо ҳастем. Агар шеъри вақтатон бошад, шеъри тозаэҷод ё ки ба монанди шеърҳои гузаштаатон пурмазмуну олиҷаноб бошад, интизор ҳастем. Хуб мешуд, ки дар ин ҷо мемондед. Ключ тиен, самая самая ҳози ключ метемад, дӯсти азиз. Ҳози мана ключро биқап, ключа додумад. Насимтиҷи, ключа битемад, бародар. Мана Насимтиҷи, ключ аст, шумо ключ те. Акаи Қурғонтиҷӣ, мана ключ. Ба фикрам, ки шумо, акаи Қурғон, шумо ключ дорем ку? Ключ шумо дорем? Гап нест, ҳозир яктаи дигаша менависам. Бале, бинавис, акаи Тавозун, ки бениҳоят чанд рӯз шид, телефона гум кардагим, сар пар чотайтари чимчитарӣ шудага. Як шеъри тозаи шуморо бихонем. Ва ногуфта намонад, дӯстони азиз, ки айни ҳол ман эфирро ки сар додагиам, ин ба телефони бародари калоним аст, прокат гирифтагим. Дӯстони азиз, як дастгирӣ кунед, ами хотя бы пуле ки прокат додагим, ами ягон минут ҷамъ шавад, лайк пайкон зиёд шавад, ки ака ракунам, кор мерам. Ҳисоб кардам. Ташаккури зиёд, Қурғонтиҷӣ. Насимтиҷӣ, ключ додемуд, ягон ссылка боша партоин инҷода, кадоми шидагӣ набошад, сразу мешавад. Ку чақчақ кунед, чақчақ кадаесем, чақчақ кунам. Исмоил қаҳрӣ қатид. Хоҳе ки ҳамеша чӣ додарҷон, хоҳе ки ҳамеша азизу марҳам бошӣ, дар дидаи ди самая апаш первый канал чихел иҷа самая ап. Асои Худо садо надорад, баъд аз заданаш даво надорад. Беамри он султони вақт барге наяфтад аз дарахт. Як нафар боқӣ монду, дигар ҳама рафт. Дӯстони азиз, дар ин субҳи босафои ҷумъа ҳамаи шуморо миннатдории худро мерасонем. Поли карданша монетизатсия фаҳмои содда. Акаи Савдо, даи Ами ссылка подписаться ки ба ҳама канал. Насим, дар коммент навис. Насим, дар коммент бинавис, иншоалло, мешавад ба қарибӣ. Ман панҷ канал дорам, ягон телефони сап ба савад ёвум, дар ҳамаи шумо мешавам. Чанд канале ки Савдо ТЖ дорад, ба ғайр аз онҳо боз ман панҷ канали дигар дорам. Мешавад, имрӯз бо як даҳташ гирехтааст. Раванду, раванду, боз оянду, равандам хеле буд, оянду, раванду, боз оянду, раванд. Ва гуфтиам ки хай вақт зиқ нашав, зиқ нашав. Додарҷон Маҳмадшоҳ, ҳатман эфират меём. Админ ба панҷ каналтон мадам шавед. Ҳатман. Оила дар Санкт-Петербург буд, оилавӣ дар Санкт-Петербург. Ҳатман, апаи азиз. Дар ин ҷо хай ман намедонистам, ки ту апа ҳасти, ака ҳастӣ, гуфтан апа. Апаи азиз, ҳатман панҷ канал гуфтам ку. Телефонамро гум кардам, аммо ин телефони дигар нафар аст. Ягон телефони муносиб ёфтам, ба панҷ канал ҳатман дар шумо мешавам, ҳатман мешавам. Чаро не, апаи азиз? Шумо як инсоне ҳастед, ки бисёр ҳам ба мо қадру қимати зиёд доред, ки вақти худро дареғ надошта ба эфири мо пайваст шудед. Савдо мара мегӯен. Бале, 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 шумо, апа. Майлаш, апаш, самая, иншаалло, мекунам. Зинда боши, акаи Тавозӯ. Дастгирӣ намо ба ҳар яке, ки инсоное ки нав мехоҳанд ё монетизатсияшон гирён шавад, ё ки сообществошон гирён шавад, видео карда равон ку. Кори савобу хайр мешавад ин корҳо, ки ба якаш кӯмак мерасонӣ. Охи, шуморо кай буд коммент мондагиюм, бишин гуфта. Апаҷон, телефона дизидагиам неста. Хайними Савдо чизи соҳиби канал худаш ҳозир ба каналош мешавад, не ки телефони мана дизидагиам. Ман панҷ канал дорам худам, аммо канали ман дар, апаҷон, як бор. Раҳмат, додарҷони меҳрубонам, ташаккури зиёд. Апаи оилавӣ дар Санкт Петербург, ана канали ман, канали асосии ман, ки бо номи вай буд, Авроқ ТВ. Апаҷон, дар Ютуб бизанед, якум ҳамон канали ман, Авроқ ТЖ, подписаться кунед. Ҳозир ман меом. Ягон инсон монда бошад, як нафар ҳаминҷа монда, миннатдоргии бепоёни худро ба ҳамин як нафар мерасонам, дӯстони азиз, ки То ин дам моро ҳамроҳӣ намуданд. Ку бинависен, ами як нафар кӣ бошад иҷода? Ма ТВ да подписаться кардагим, додарҷон. Ташаккури зиёд, апаи азизи меҳрубони мо. Агар дар канали мо бошед, барое ки морам чанд қашуд канал ба кор накарда истодаем, видеои навам нафридем, чанд рӯз шуд. Мутаассифона, ки телефонро ҳам дуздиданд. Иншааллоҳ, ки ба зудтарин фурсат боз айдуми кор мешавем ва мо ҳамкорон, яъне ки хосатан ҳар нафаре, ки дар эфирҳо иштирок мекунад, ман гумон дорам, ки дар ин ҷо ҳар як нафари иштироккунанда худ блогер аст. Ба қавли имрӯза, ба истилоҳи имрӯза, ки блогер мегӯянд, хай, ки каналҳои мо на он қадар пешрафта аст, хай, ҳамкор ҳам гуфтан мумкин. Мо дар ҳамин рӯзҳо якдигарро кӯмак нарасонем, ба умеди ҳеҷ кас шудан дар кор нест, ки моро ба умед намешавем, ки каналҳои пешрафта моро дастгирӣ кунанд ва онҳо ҳам мегӯӣ, ки моро як реклама кун ё сообщество кун, я чӣ кун, ҳатман ки аз мо пул талаб мекунанд. Оҳ, бародар, ана шераш омад. Эй ғарибӣ, эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худост. Худо, бахшиш. Эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, ҳар куҷо ҳастӣ, нигаҳдорат Худо. Эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, ҳар куҷо ҳастӣ, нигаҳдорат Худо. Нест касе аз ҳоли зорат бохабар, дӯстӣ аз ҳолат хабар дорад Худо, дӯстӣ аз ҳолат хабар дорад Худо. Беҳтарин шеър кӯишам ва мисли пештара боз беҳтарин. Эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, ҳар куҷо ҳастӣ, нигаҳдорат Худо. Нест касе аз ҳоли зорат бохабар, дӯстӣ аз ҳолат хабар дорад Худо. Бениҳоят шери олиҷаноб. Акай Тавозун, ҳаминҷа ҳастӣ? Бениҳоят шер. Ҳозир, як дақиқа, як дақиқа, акай Тавозун, мо аз рӯи экран як акс бардорем ҳамин шери шуморо. Акай Тавозуни, вай шудага, ҳаминҷа бошӣ, таҳрир хӯрдага, таҳрир шудагӣ бошад. Се нафаре, ки дар пахши мустақим мо ҳастем, дӯстони азиз, ку як нависед, ки мо бинем, киҳо ҳастанд дар ин ҷо ва суҳбат дар бораи чӣ намуд. Дӯстони азиз, мо дар Тоҷикистон қарор дорем. Агар ба шумо ягон нарх наво, ягон чизе ки саволе дошта бошед дар бораи сафар ё ки хосатан дар бораи чизе ки бошад, нависед, мо то ҷои мефаҳмидагӣ ба шумо иттилоъ мерасонем, иттилои оригиналӣ, ки на он ки як нафарро, як нафареро ки мисол аз пеши худат бигӯӣ, ки нархи ин ин қадар аст, нархи як кило шакар ин қадар аст, ё ки бар дурӯғ гӯем. Не, он чи ки ҳақиқат дорад ва он чизе ки мо аз мағозаҳо харидорӣ менамоем ва чӣ аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ метавонем, ки пешкаши шумо намоем. Аз айни ҳол мо метавонем, ки нарху наворо аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пешкаши шумо намоем. Хуш омадед, нафари панҷум. Дӯстони азиз, имрӯз шумо дар ин субҳи бо сафои ҷумъаи муборак, рӯзи одина, ҳамаи шуморо муборакбод мегӯянд. Дӯстони азиз. Ҳамин чанд нафаре, ки ба пахши мустақим мо пайваст шуданд, Худованд ҳамеша дар корҳояшон ҳамеша бобарор шавад ва нафароне, ки канал доранд, Худои меҳрубон, агар каналҳое, ки онҳо ба роҳи як нафарро огоҳ намудан аз ё ки умуман шабакаҳое, ки фоидааш бар дигарҳо бирасад, як чизро аз он аз шабакаҳо бардоранд, Худованд муваффақшон гардонад ва душманони аҳли исломро хору залил бигардонад. Дӯстони азиз, ташаккури зиёд. Нафари шашум, лайкро зер кун. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Қадамҳои ҳар яки шумо болои дида. Дӯстони азиз, имрӯз дар ин ҷо бародар Тавозун Ҳақиқат як шеъри бисёр ҳам олиҷаноб ба мо фиристонданд, аз эҷодиёти худи эшон мебошанд, ки ҳозир ман пеш манзури шумо мегардонам. Дӯстони азиз, бениҳоят шеъри олиҷаноб аст. Як дақиқа, ман шеърро ба ҳайси барнома равон карда будам, ҳозир мехонем. Дӯстони азиз, эй ғарибӣ, эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, эй ғарибӣ, дар сафар ёрат Худо, ҳар куҷо ҳастӣ, нигаҳдорат Худо. Нест, нест касе аз ҳоли зорат бохабар, дӯстӣ, аз ҳолат хабардорат Худо. Бениҳоят шеъри олиҷаноб аст, акаи Тавозун. Бениҳоят шеъре, ки шеърҳои шумо, худи ман каме пештар дар боло баён намудам, ки шеърҳои шуморо ман на ҳар шеърро, баъзе шеърҳое, ки шоирони ҳозирам бисёртар ҳастанд, чи ҳар як нафаре, ки худашро ду шеъри каҷалаву рост ба қавли имрӯза менависанд ва худро шоир муаррифӣ мекунанд, бовар кунед, ки соҳибкитобам бошам гарчанде, аммо ман аз на ман, балки касе, ки мехонад ҳамин шеърро, як бор китобро мекушояд, мебинад, шеърро як бор мехонад, дилбазан мешавад, аз ҳамон шеър дилбазан мешавад. Не ки ман имрӯз шеърҳои шуморо хело ҳам бар ҳайси шеъри бузург қабул намудаам, ки бисёр шеъри хуби хуб аст. Дӯстони ғариби ман, имрӯз агар хоҳед, як ду шеъри ғарибӣ ҳам манзури шумо кунам. Ғарибӣ. Дили пурхун чу доғи лола дорам, дили пурхун чу доғи лола дорам, зи ашкам қатраҳои жола дорам. Бародар ҷон бидод андар ғарибӣ, бародар ҷон бидод андар ғарибӣ, ба ҷои модараш ман нола дорам, ба ҷои модараш ман нола дорам. Бубинам тоҷике ҳар ҷо рамида, бубинам тоҷике ҳар ҷо рамида, либос андар тани тоҷик дарида, аз ин даҳшат чӣ бошад аз бароям, аз ин даҳшат чӣ бошад аз бароям, сари тоҷики ман аз тан бурида, сари тоҷики ман аз тан бурида. Дареғо зиндагӣ овора дорам, дареғо зиндагӣ овора дорем, басо умри чу санги хора дорем. Чунон дидем хорӣ дар ғарибӣ, дили бишкастаи садпора дорем. Тамоми умри ман, тамоми умри ғурбат бесамар рафт, сари ҳар як қадам садҳо хатар рафт. Сабоҳу шоми мо бешум хабар нест, сабоҳу шоми мо бешум хабар нест, зи сар модар бирафту ҳам падар рафт, зи сар модар бирафту ҳам падар рафт. Дӯстони азиз, дар бораи ватан шеърҳои басо ҷолибе ҳаст. Ва дӯстони ғариби мо, ки ҳар куҷо бошед, Худованд шуморо нигаҳбон бошад ва мо бародарони шумо, ки аз Тоҷикистон, чашм барои шумо ҳастем ва ҳамеша дуогӯи он ҳастем, ки шумо сиҳату саломат ба Назди хонаводаҳои худ бармегардед ва иншааллоҳ, ки дуогӯи шумо ҳар яку яки ҳамватанони шумо мебошад. Навиштааст ку, бинависен, дӯстон. Дӯстони азиз, ку як фикрҳои худтонро нависед. Ҳар панҷ нафаре ки ҳастен, дӯстони азиз, ку мо бинем, дар ҳақиқат шумо дар ин ҷо ҳастед ё ки дар мо 5 нафар нишон дода истодааст. Ҳар дархост ё ки иловаҳое дошта бошед, марҳамат, ба мо нависед, мо ҳатман иҷро мекунем шеър. Дӯстони азиз, бахшиш, и шумо ин қадар навиште, ман чат накардам, бо мегӯм, ки ҳеҷ ка нанавиштеса. Ин қадар чи фархунапаш иншоаллоҳ. Акаи Эмомалӣ, раҳмат, акаҷон. Ман арӯс дорам, раҳмат, акаҷон. Ту арӯс дорӣ? Эҳ, э, наход ту ҳамитарӣ ном бинависӣ. Бечора ягон инсоне ки буд, ки ташаккур барои ёздаҳум, ягон инсоне ки звук нест, ина нав звука камтар телефон қати гап задем. Ягон одаме ки ту арӯс дорӣ мегӣ, ба медам бошад, бовар кун, мебурояд, меранай. Ба меди арӯс дорӣ. Бугӯ, ман арӯс надорум, бинавис номи каналта. Ташаккури зиёд. Ини нафар ки буд, 11-ум лайк. Ай, ман як совет бесум, тамоми душманат намегӯ, чат мекунам дигар, тарсидаестам ки чат бикунем. Чат кардан дар кор, дӯстон. Эҳе, бишен, иними кадоме ба ки вай лозим бошад, ключ лозим бошад, сухан кунед, дӯстони азиз. Канали хайрия симен, сухан кунед, дӯстони азиз. Ключи ҳаст, аз ключи 8 сар мешавад то бисту чанд бошад, сию чанд, чилу чанд ҳаст, ҳама намуди ключҳо ҳаст. Баъд ногуфта намонад, ки ду намуд ключи дигаам ҳаст. Як намудаш газ, газовый мегӯянд, газовый аст, ва як намуди дигааш общий, ки тамоми намуди болту гайкаро сахт мекунад. Баъд чӣ навишта иҷа? 14 канале ки бошад, акаҷон, нанавишта, чӣ навишта? Анам инами арӯс, ман арӯс дорам, да ключ метиҳем. Марҳамат, ключи 33. Яке аз шахсони ошиқ ҳастанд инҷо, шахсони ошиқ бошанд, бинависанд, як-ду шеъри намакине ҳаст инҷо, шеърҳои шахсони ошиқ аст. Ошиқ, воҳ, додарам, арӯс дорем? О, апаҷон, дар қошо ҷоном, админ, хуш омадӣ, дар қошо ҷоном. Эй, лайкҳоро, эй бародарон, гап нест барои лайки задагитон. Анака, шахсоне ки ошиқ бошанд инҷа, ҳозир мо мехонем дилнома. Ба дил гуфтам, чаро гаштӣ ту бемор, ба дил гуфтам, чаро гаштӣ ту бемор, чаро номунтазам ҳастӣ ту дар кор? Ба посух гуфт, чун шармат наёмад, ту бар ман додаи ғамҳои бисёр. Акай Тавозун, ад души, ташаккури зиёд барои 15-ум лайк. Нафари ҳафтум, хуш омадед ба пахши мустақим. Гапат надорам, ака. Салом, блогерчаҳо. Ва алайкум барсалом, блогерҳои калон. Мо блогерчаам. Ин қадар номҳои аҷоиб аҷоиб дар шумо аз куҷо ба калаи шумо меояд? Ман вақте ки канал мекушодам, як ҳафта дар бораи номи канал, номи канале ки вай буд. Раҳмати калон, додаракҳои меҳрубонам, ташаккури зиёд, апа. Як ҳафта дар бораи каналам аз ҳама инсонҳо совет пурсидам, ки чӣ гузорам, чӣ ном гузорӣ. Ҳафтаи аввале ки ман каналро кушода будам, номи каналро вай гузоштам. Боши, додарам, номи каналро Сайёҳ ТВ навишта будам, яъне ки фақат дар бораи сайёҳат буд. Баъд дигар ҷанговари ҳақиқӣ манам, биё, ҷанговари ҳақиқӣ, шуб шуб шуб. Апаҷон. Баъд ҳамон канала ки номша баъд оҳиста оҳиста гузоштем Авроқ ТВ, яъне ки соҳаи адабиёт. Авроқ ТВ каме адабия. Ма ки ҷанг мекунам? Қатъи ман ки ҷанг мекунам? Қатъи любой кас ҷанг мекунам. Агар ҳамин биёӣ, марҳамат, биё, аз бар як ҷои ҷангро муайян кун, э биём ҷанг, чӣ лозим? Соҳаи адабиёти Авроқ ТВ. Дӯстони азиз, хотиррасон кунам, ки нафароне ки ҳамин ҳафт нафаре ки ҳаст, агар баъд аз эфир Авроқ ТВ бинависем, дӯстони азиз, дар ҳамон ҷо ҳозир яке хай шавад, ман ба ин канали дигарӣ меоям. Авроқ ТВ менависед, якум канали ман мебирояд. Иншаалло, ки ба ҳамин панҷ канали оригиналӣ дорам. Дар ҳар як кадоми шумо баъд аз эфир ки мегузоред, коммент мегузоред, ман ҳатман ба шумо мешавам. Апаи оилавӣ дар Санкт Петербург, мо ҳамеша дуогӯи он ҳастем, ки шумо, апаҷони азизи мо, хурсанду хушҳол бошед. Яктаи дига ҳамин ошиқӣ, як шеъри ошиқӣ. Нафари ҳаштум, хуш омадӣ, Далерҷон Ғарибача. Далер овардам, додарҷон. Далерҷон Ғарибача, хуш келибсиз, хуш омадем, бародарон, ана ки ба пахши мо. Мана 20-ум лайкро аз номи канали Савдо Тиҷӣ, Савдо Тиҷӣ гузошта истодаам. 20-ум лайк аз номи чӣ гуфтум? Аз номи Авроқ ТВ, канали мо Авроқ ТВ. Мутаассифона, дӯстони азиз, айма айфон аст, ба айфона даромадаиста, ами навишта нашидаиста. Ташаккури зиёд барои 21-ум лайк. Нури дида, тоҷи сар, қадамҳои ҳар яку яки шумо болои дида. Дӯсти чӣ стои ҷонӣ, панҷ бародарам. Дӯстони ҷонӣ, 14-ум. Ташаккури зиёд, ташаккур, гап надорум ҳаматонда. Дӯстон, ҳамин қадар мегӯям, ки дар коммент бинависем ягон чиз, лекин мутаассифона ҳамин ки айфонда нашида истодааст. Мана нишон метиҳад, навишта намешавад, коммент монда намешавад. Ва ба канали мо агар ки шумо навиштед ягон чиз, мо баъд аз эфир ҳатман дар ҳатман ба панҷ каналамон мешавем, ки каналҳои ҳамаш ҳақиқӣ ҳастанд. Занг занг мезанад зангула занг. Ҳозир якта шеъри дига аҷоибот айку, ба хонданаш инсон роҳат мекунад. Модари овора ҳаст. Дӯстони азиз, як дақиқа сабр кунед, ман модари овораро ёбам. Ин овора, овора ҳаст. Овораро ҳозир баҳри шумо, дӯстон, қироат хоҳем кард. Овора аз зиндагии як инсони деҳотӣ гирифта шудааст. Ин дар ҳақиқат ҳам асоси воқеӣ дорад ва инро шоир ба қалам гирифтааст, яъне аз ҳаёти як нафар, як модари мо, як модари тоҷик. Ҳар гаҳе овоза омад ё хабар, ҳар гаҳе овоза омад ё хабар, ӯ ҳамоно буд дар фикри сафар. Расми фарзандаш гирифта дар бағал, Расми фарзандаш гирифта дар бағал, модари дилпора меҷусти писар. Гаҳ ба деҳу, гаҳ ба кӯҳу, гаҳ ба дашт, гоҳ ҷӯёну лаби дарё равон, гаҳ умед аз зиндаи фарзанд дошт, гаҳ умед аз зиндаи фарзанд дошт, гаҳ аз ӯ мехост ёбад як нишон. Пурсуҷӯ мекард гаҳ бозорро, пурсуҷӯ мекард гаҳ бозорро, гоҳи дигар буд дар вайронаҳо, гоҳ бо сарбозу гоҳ бо афсарон, гоҳ бо сарбозу гоҳ бо афсарон, гоҳ бо ҳушёру гоҳ бо девонаҳо, гоҳ бо ҳушёру гоҳ бо ҳушёру бо девонаҳо. Ҳар куҷо медид, ҳар куҷо медид марди ношинос, боз аз гум карда мепурсид он. Лаҳзаи дидор бо расми писар, лаҳзаи дидор бо расми писар, бори дигар гӯё медод ҷон. Мешавам ҳамдам ба дарди модарам, мешавам ҳамдам, мешавам ҳамдам ба дарди модарам. Эй Худо, бошад нигаҳдор аз хатар, даст мебардорам аз баҳри дуо, даст мебардорам аз баҳри дуо. Модарон бинанд дидори писар, модаро бинанд дидори писар. Ёри азиз, апаи оилавӣ дар Санкт-Петербург, ҳатман гуфтаи шуморо мекунем. Гарчанде ки мо ин корро ҳам ҳар рӯз ба ҳама каналҳои шумо медорем. Сомонаи мо дар Ютуб. Окей, апаҷон, сомонаи мо дар Ютуб, канали дигари Савдо Тиҷӣ. Дӯстони азиз, намехоҳам дар ин саҳари рӯзи саиди ҷумъа таби шуморо рӯҳафтода кунам, вале шеъри ғарибӣ дар ин ҷо, ки медонам, ки аксарияти шумо ғариб ҳастед, ва ина як шеъри ғарибии дигам манзури шумо мегардонам. Наафтад бар сарат рӯзи ғарибон, нагардӣ огоҳ аз сӯзи ғарибон. Ба болини ғарибон кас набошад, намеёбӣ кафандӯзи ғарибон. Касе дур аз ватан бехонумон аст, агарчи зинда бошад, беравон аст. Ғарибӣ кӯи кас ҳамдам надорад, агар мирад, мазораш бенишон аст. Агар марди ғариб гардид нотоб, ку модар, ки диҳад то бистараш тоб? Ку фарзанду бародар вақти мурдан, ба ҳалқаш то чаконанд қатраи об? Сабоҳ имшаб сиришки жола дорад, сари қабри ғарибон лола дорад. Ба ҷои модар аз анбӯҳи ларзон, ба ҷои модар аз анбӯҳи ларзон, ҳаво хун гиря дорад, дарё ҳаво хун гиря дорад, ҳаво хун гиря, дарё нола дорад, ҳаво хун гиря, дарё нола дорад. Бовар кунед, шеърҳои ғарибиро ки мехонед, инсон рӯҳафтода мешавад, вале чӣ дигар. Додарҷон админ, шумо мада ба канали худтон обуна шудагиен? Ма Авроқ ТВда обунаем. Апаи оилавӣ дар Санкт-Петербург, ма то вақте ки телефон дар дастам буд, ҳамаи шумо дар шидагим, апаҷоне, ки як ҳамин дар ҳамин охирон видеои мо монед. Ман ҳатман баъди эфир ба ҳамин айфонча медорам. Агар шидагӣ бошум, апаҷон, менависам, ки ман ҳастам. Агар шидагӣ набошам, бо каналҳои дига қатира мешавем. Офарин, админ, каналом вуд шид. Раҳмат, додарҷон, миннатдорам. Акаи Эмомалӣ дастгирӣ сахт кардеса. Апаш авроқ не, авроқ. И чӣ навиштагия? Авроҳ, авроҳ. Охи ҳамин авроҳу авроқу авроҳ қариб ҳардуш як чизро дар назар дорад. Апам мумкин камтар ке бинависен, барое ки шрифти аксарияти мову шумо шрифти русӣ аст. Барои аз ин хотир мо авроқ, шакли пуррааш авроқ аст, яъне варақ, дафтар, ҳамин чизе ки ба соҳаи адабиёт тааллуқ дорад, шакли пуррааш ҳамин, не ки авроҳ не, аврок. Ташаккури зиёд, Эмомалӣ блогер, бародари азизи мо. Бовар ки чанд рӯз шуд, баъд аз ҳамин телефонам гум шудагӣ хандидагӣ набудам. Як ҳафтаи дигар, аки ҳозир ҷои хандаи бадам нестаю, як ҳафтаи дигар баъди ин маҷбурем ки мо бихандем. Охир дар ҳақиқат апаи оилавӣ дар Санкт Петербург, дар ҳақиқат ҳамин гап рост. Вақте ки ман ба дигар каналҳо мехостам ки аврок, аврок тв бинависам, ҳуҷҷата мебурад авро, аврораҳай, аврок. Хта дига идора карда намешавӣ. Авроқ. Хайрият ки ин гапа дар рӯз гуфтем, шаб намешӣ. Ай, бинависем ку ҳамин шеърое ки мо хондаесем, ягон чиз шумода писанд ҳаст ё неста? Мо ака медонем ки соҳаи адабиётро бисёртар шавқу рағбат дорем. Вале бестенку, дӯстони азиз, якта шеъри дигар дар бораи писари сарбоз, якта додараки мо ки, ташаккури зиёд, даста дарда набина барои 30-юм лайк. Дӯстони азиз, дар бораи бародараки мо ки ҷияни мо, писарамаки мо ки дар синни 12-солагӣ олами фониро падруд гуфт. Бисёр ҳам писараки ҷасур буд, бисёр ҳам писараки ботамкин буд. Инсоне ки бо ӯ агар як дақиқа ё 5 дақиқа суҳбат мекард, бовар кунед, инсон як рӯҳияи дигар мегирифт. Бар зами хурдиаш 10-сола, 12-сола буд, дар синни 12-солагиаш вафот кард, аз олами фонӣ гузашт. Бовар кунед, ҳама хурду калон бо ӯ унс гирифта буданд. Дар деҳа ки аксар вақт мо мерафтем, ҳамин ҳар як нафар агар ки мегуфт ки Муслим ки аст, онро хурду бузург мешинохтанд. Ва дар бораи ин як шеъри, як марсияе ҳастай, дӯстони азиз, мехоҳам ки қироати шумо намоям. Як сол мешавад ки ин додараки мо аз олами фонӣ гузаштааст. Ман зи гулзори дилам сад барги тар гум кардаам, ман зи гулзори дилам сад барги тар гум кардаам, дар замину осмон шамсу қамар гум кардаам. Муслими бемори ман во ҳасрато рафт зери хок, эй азизони дилам, файзи саҳар гум кардаам. Хонаам холӣ шуда, ман аз куҷо ёбам туро? Муслими ҷони падар, аз ту хабар гум кардаам. Нола дорад дар фироқат пиру барно зор зор, ҷони ширин, пораи қалбу ҷигар гум кардаам. Навниҳоли боғи ман, навниҳоли боғи ман айни ҷавонӣ шуд хазон, андар ин боғи ҷаҳон нахлу самар гум кардаам. Модарат аз ҳавлию аз хона меҷӯяд туро, модарат аз ҳавлию аз хона меҷӯяд туро, зор монда ҳасрато то Тоҷи падар гум кардаам. Нолаҳои зори модар синаамро пора кард. Нолаҳои зори модар синаамро пора кард. Аз куҷо ёбам туро, ҷоно, гӯҳар гум кардаам. Ҳар замоне мехӯрам ғамбодаи дарду фироқ. Ҳар замоне мехӯрам ғамбодаи дарду фироқ. Во дареғо, лаззати ширу шакар гум кардаам. Шаҳсавори ман фитод, шаҳсавори ман фитод андар набарди зиндагӣ. Рустаму Рахшу камону ҳамсипар гум кардаам. Бо лаби пурханда рафтӣ, бо лаби пурханда рафтӣ ту ба истиқболи марг. Муслими ҳозирҷавобам, шери нар гум кардаам. Муслими ман боадаб буд, муслими ман боадаб буд бо ҳама хурду калон. Во дареғо, ҳасрато, ман шаҳписар гум кардаам. Ман наям он Хайриддин андар набарди зиндагӣ. Ман наям он Хайриддин андар набарди зиндагӣ. Мурғи бисмил гаштаам ман, болу пар гум кардаам. Ташаккури зиёд, дӯстон. Як бори дигар кумак хонем. Тоба, тоба, астағфирулло, як чӣ хандидам. Апаҷон, худман бовар ки, як ҳафта буд ку баъди телефона гум кардан нахандидагӣ будам фақат. Акаи Эмомалӣ, кӯмаки ту лозим аст. Илтимос, обуна шав. Акаи Эмомалӣ. Офарин, админ. Ташаккури зиёд, апаҷони гиромӣ, дасти сахт шуд. Я чӣ гуфта? Админ куҷо шудак? Мада чӣ ба наме. Аҳа. Акаи чи. Акаи Насимда, дӯстони азиз, ҳама каса дароен, обуна шавен. Э, ман рафта будам. Акаи Насим камтар кор дошта, бародари азизи мо Исмоил, агар ба канало даҳами Насим бародар шудагӣ, Насим чӣ ба наме каналат ютубда? Ҳаминҷа апаҷон ссылка ша мондага, ба ссылка шон бишин ку. Бародарон, ссылка қати бишин. Ҳами Насим бародари азизи мо аст, яке аз инсонҳои бениҳоят хоксор, як нафаре аст, ки бисёр ҳам олиқадр ҳаст баҳри мо. Насим бародар, ҳамин номи каналам ҳар рӯз иваз кардам. Як номе гузоред, ки хай, ака, дар хориҷа мо шумо медонем, ки як ном мегузорам, танҳо ҳамон ба ҳамон ном, видео мекунанд, яъне ки соҳаи мошинбозор бошад ё ки соҳаи техника бошад, ё ки телефон бошад, фақат ҳамон як чизро мекунанд, барое ки онҳо шароиташон муҳайё аст. Лекин дар мо вақте ки мо як соҳаро, як номеро мегузорем, масалан, Сайёҳ номе, ки фақат мо бояд ки дар бораи сайёҳат кардан маълумот диҳем аз сайру сайёҳат, вале мо шароит нест, ки яке якбора баромад, яке якбора дар соҳаи сайёҳ мо шароит надорем, ку ба ҳар як ноҳияҳо сафар карда, расход и зиёдӣ кунем ва ҳаминро алиш накард. Рост, номда бисёр накард. Вақте ки ҳамин нома, як номе гузоштан дар кор, ки общий бошад, яъне ки ҳар соҳаеда ки баромада дар ҷонайна навишта мега баромада. Апаҷон, ами дар як обуна шавед. Вақте ки мо як номе, масалан, аз ман Сайёҳ буд, Сайёҳ ТВ буд, ман дигар Сайёр рақами фақат дар бораи саёҳат видео гузор. Ва ман дигар наметавонистам, зеро яке якбора ба як донишҷӯ чӣ хел ки саёҳат кардан, мисол, ису сайру саёҳат маблағ нест, исусу худтон соҳаи донишҷӯро медонед. Аз ин хотир ман номи каналма гузоштам. Ман бисёри одамо дар интерес шида. Баъд номи каналма гузоштам Авроқ ТВ. Бераҳмак ТВ мегӯяд номи канали ман дар бисёриҳо интерес шида. Рост, охи чӣ хел Бераҳмак? Номи аҷоиб Бераҳмак. Бераҳмак, а? Баъд соҳаи Авроқ ТВ мондам, масалан, Авроқ хай мирам яке аз соҳаҳои бояд ки бисёртар дар соҳаи адабиёт ҳамин чизҳо видео кунам. Хай, авроқ яъне ки ҳама дар ҳама соҳа, яъне ки паҳлӯҳои гуногуни зиндагӣ аз фарҳанг. Агар ба шумо, дӯстони азиз, номҳое ки мушкил ҳастанд, ба саҳми шумо расонам, ки ба Play Market ё ки App Store даромада, дар он ҷо бизанед фарҳанги забони тоҷикӣ ё ки фарҳанг бизанед, фарҳанг мебирояд. Дар он ҷо номҳоро интихоб намуда, вобаста ба он номҳое навор кунед. Ин ҳамин номи каналам интерес нишида. И акай Тавозун номи канали хата Бераҳмак. Акай Тавозун як номе гузошти, ки дар ҳақиқат Бераҳмак. Охи любой кас метавонад мегӯяд, чӣ тари нома Бераҳмак, раҳм надорад. Бераҳмак буда, акай Тавозун ку раҳмак, Бераҳмак. Кас апаи оилавӣ дар Санкт-Петербург шумо кира дар назар доштем? Созен, иншоалло, хубе, ма ҳама каса хубе. Ӯ мактаби ай ҳамсинф ма. Бераҳмак. Эй, акаи Тавозун, ҳамин шеърата зиёдтар зиёдтар. Акаи Тавозун, ман як чиза пурсидам, намедонам, ба фикрам кор доштӣ, рафта будӣ. Ҳамин агар ҳаминҷа боши, ҳамин шеъре ки ҳозир равон кардӣ ва мо ҳамин шеъре ки ҳозир равон карда будид, таҳрир шудагия ягон дар пеши ягон шоира, нависанда? Яке шеър хосатан шоиро мебинанд, амора дигар нагуфта, ки таҳрир шудагия ё нашудагия. Мегӯм, интерес нишида. Ҳа, Тавозун ҳақиқата мега. Тавозун ҳақиқат, Тавозун ҳақиқата мегӯм, интерес нишида. Аҳа, дар Фархор барое ки шеъри тоза буд, аморо гуфтам да. И номи Тавозун ҳақиқат, вақте ки мо ҳами вай рафта будем, номи ҳами шумо кадом вақт дар ман интересный буд? Вақте ки рӯзи аввале ки ман ба мухтори ҳами Ишкошим, хайр, сабуктараш, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон гуфтем, ира навишта будам. Вақте ки рафтам, ҳами Исмоил, баъд ман аввал, рӯзи аввал, медонед ки ҳамин донишҷӯ чӣ хеле инсон аст. Вақте ки рафтем, пул набуд ки вай кунем, интернет надоштум, рости гап, интернет набуд. Баъд рӯзи аввал ҳамин Исмоил то як ними шаб ҳамин эфирода иштирок мекард. Хай, дар эфиро буд. Ман, рости гап, вақте ки Душанбе рафтагӣ, хоболуд, аз соати ҳамин 8, 7 тархе хоб мекардам, як соат 9, 10, 11, яке агар ки бедорам мешидам, ана бедор мешудам, медидам, ки Исмоил қатъи як нафари дигар дар ҳамин шишта аз телефон, телефон, телефон. Баъд нашид, Исмоил мара гуфт, ки телефонамда шод гузарон. Исмоил хай дилаш сӯхт барои студент. Баъд гирифт Исмоил телефон, тарифҳои 80 сумак шуд. Баъд манам дигар оҳиста оҳиста омӯхт шудам. Баъд маро тавсия дод, ки ба ҳамин канали Тавозун Ҳақиқат, Фаррухшоҳ, баъд бисёр ҳамин каналҳое, ки дӯстои худаш буд, маро тавсия дод, ки ба ҳамин каналҳо бидуро, гуфт, канале дастгирӣ мекунанд. Баъд ман дуромадам, аввалин видеое, ки акаи Фаррух, акаи Тавозун, агар ҳаминҷо бошӣ, баъд дар бораи ки ва каналҳои худтона гуфтем, як видеое, ки бениҳоят олӣ буд, мегуфтӣ, ки ман дӯстои вай дорам. Як видеоро тарҷума карда будем, дӯсто дорум авруқ, канали Исмоилам вай буд ку, каналаш Савдо Тиҷӣ набуд он вақт, каналаш Авроқ Медиа буд. Баъд гуфтӣ, ки ман дӯстои ҷонӣ дорум авроқ. Ба мо бисёр ҳам писанд омад ва мо хостем, ки як видеоеро морам дар пайравии видеои шумо тарҷума кунем ва билохира ин корро ҳам кардем. Як намедонам, чӣ хел буд, соз буд ё безеб буд, як видеоро тарҷума карда будем бо ҳамроҳии Исмоил. Ман ба хулосае омадам, гуфтам, ин номи Тавозун Ҳақиқат хеле номи интересный, аҷоиботае, ки тавозун, яъне ки тавозуну ҳақиқат беҳтарин буд. Вот, раҳмат, акаҷон. Баъд мо ҳамхе як якум рӯзе, ки ба ман гуфт, ки ҳамин Тавозун Ҳақиқат биза, дар ҳамин Ютуб биза, мебурӯяд. Ман гуфтам, охи, Тавозун Ҳақиқат чӣ ном? Дар ҳақиқат ҳамин ном бинависем? Ба гуфт, бале, ҳамин номи Тавозун Ҳақиқат на. Қиём нун, агар гӯш кардаеса бошӣ, қиём нун и барои нун гуфтан як вай дорад, мо як секрет байни ману Қиёмат. Қиёмҷон, сози хубе, агар тамошо кардаеса, саломатият хуба, камтарак бегӯ. Канали ма ҳақиқат дорад, маънояш ҳамин аст. О, бале, ака, ба мо бениҳоят ба номат писанд омад. Ман соҳаи ки ҳамин адабиёта, ба фикрам, ки худи соҳаи адабиёта бениҳоят олӣ мефаҳмӣ, соҳае ки яъне ҳақиқат. Ҳозир дар ҳамин бораи канали худат, акаи Тавозун, як шеъри вай ба наздикӣ ман эфир, як шӯрои олимои вай буд, форсизабонҳо буд. Баъд яке аз шоирони, шоираҳои Тоҷикистон, хато накунам, намедонам, ё Фарзона буд, ё ки Нуринисо буд, як шоире буд, ки дар бораи ҳамин номи, ҳамин наздикӣ номи канали ту қати мақсад Тавозуну Ҳақиқат қати як шеъре буд. Баъд як мисрааш ҳамин буд, ки соз дар ёд надорам, мегуфт, ки тавозуни ту айб дошт, ки қимати муҳаббати мара натонист кашида, ки ҳамин мисрааш дар ҳамун ғазалаш буд. Байни форсизабонҳода мо гӯш карда, гуфт, ки тавозуни ту айб дошт, ки қимати ишқи мара кашида натонист. Бениҳоят маъқул шуд, ки дар ёдум нест, ҳамун камаш ҳамин суханош дар ёдум, ки мегӯяд, ки тавозуни ту айб дошт, ки ишқи мара кашида натонист. Яъне худат маънаша фаҳмиди, охи, акаи Тавозун? Медонам, ки соҳаи адабиёт дар худат сахт ҳастӣ. Яъне ки чӣ гуфтанӣ буд шоира? Номи тура ман 100%, номта гап нест, номи хита 100% ман фаҳмидум, акаи Тавозун. Бениҳоят номи зур буд, номи Тавозун Ҳақиқат ба ман писанд омадаги буд ин номи худат. Тавозун бародар, ҳамин Насим Тиҷида як дастгирӣ кунед ҳама каса. Соат чанд шуда бошад? Соат 10:06. Акаи Тавозун, обуна шав канали навонда, ба ҳама каналот, илтимос. Эй, акаи Насим, ҳамин Тавозун яке аз бародарҳои бениҳоят олиқадр ба мо ҳастае, ки бисёр ҳам ҳама касро дастгирӣ мекунад. Аз вайш худтон ина мешиносед, бо ҳама тарафа Тавозун бародари мо бениҳоят шахси олӣ аст. Дӯстони азиз, Ва гиромиқадри мо, ду нафаре, ки дар эфир иштирок доранд, аввал миннатдоргии худро. Э, бовар кунед, додарҷон, ай 10 кас зиёд гуфтум, одаморо ай 1000 гузаштам. Намехе. Дӯстони азиз, миннатдоргии худро ба ҳамаи шумо мерасонам, ки тӯли як соат бо мо будед, хосатан ба апаи оилавӣ. Яъне ки мо ака дар Тоҷикистон ҳастем, номи шумо русӣ аст, ба тоҷикӣ мо тарҷума кардем. Бахшиш барое ки номатонро ба тоҷикӣ мегӯем. Апаи оилавӣ дар Санкт Петербург, ташаккури зиёд, ки то ин вақт бо мо будед, ва бародар Насим Тиҷӣ, ташаккури зиёд ба ҳар яку яке шумо. Бародари азизу гиромии мо Тавозун Ҳақиқат, ба шумо як ҷаҳони сипос мегӯям, ки ҳар эфире ки мо мекунем, шумо иштирок мекунед ва сообщество мемонед. Ман ҳастам, меши чӣ. Ба ҳар яки шумо тансиҳатӣ, хонаи обод миннатдоргии худро мерасонам. Дӯстони азиз, ҳар куҷое ки бошед, ҳеҷ гап не, додарҷон, мо ҳамавақт бо шумоем. Ташаккури зиёд, апаҷон. Ҳар куҷое ки бошед, Худованд ёру мададгоратон бошад. Мо дуогӯи он ҳастем, ки аз ватан берун ҳастед бисёри шумо, ва ба ватан, ба назди падару модар, ба назди хешу ақрабон баргардед ва сиҳату саломат бошед. Ҳамеша дуогӯи ҳамдигар бошем. Мо ҳар куҷое ки ҳастем, миллати тоҷик, ҳамавақт дӯстдори он ҳастем, ки миллати мо дар ҳама ҷо сари баланд ва тансиҳат, бо дасти пур ба хонаҳояшон баргарданд, назди падару модар, ёру бародар, ҳамеша шоду масрур бошанд. Аввалан, сиҳатии шумо орзуи ҳамешагӣ мо ҳастай. Худованд ҳамеша бо шумо. Бар ин дӯстони наздикони мо ҳамеша мо фахр аз он мекунем, ки бо шумо, бар ин инсонҳо дӯст шудем, рафиқ шудем. Шояд ки рӯзе шавад, ки мо ҳам, мо шумо ҳам ба қуллаҳои баланд бирасем ва Худо кунад, ки аз 100 000, 200 000 боло шавем ва ҳамеша дастгири мардум шавему ё каме ҳам бошад, ёрии мо ба дигарон бирасад. Ва ҳамин сабаби канал кушодани мо ҳам ҳамин аст, ки як нафарро аз бозе ки дар Тоҷикистон ҳам ҳамин каналҳо зиёд шуданд, бисёри инсонҳо, бисёри оилаҳо ба хонаву дар таъмин шуданд. Ва агар саҳми кӯчаки моро ба як инсоне, ки ниёзманд ҳаст, бирасад, мо бисёр ҳам дар ин дунёи дурӯза хушҳол мешавем. Ва хосатан акаи Тавозун, ман як чизро фаҳмидам, ки шумо, канали шумо имрӯз сообществояш, ба истилоҳи тоҷикӣ бигирем, пулкоркуниш гирён шудааст. Яъне ки ман ҳамин рӯз аз Исмоил фаҳмидам, аз акам фаҳмидам, ки ҳамин гапро гуфт, бисёр ҳам хурсанд шудам, хушҳол шудам. Ва имрӯз аз самими дил, бародари азиз, аз самими дил табрику муборакбод мегӯям ба шумо, пешравиҳо, ва умедворам, ки каналатон ба 20 синеву аз 100 000 болотар обуначӣ дошта бошад. Ва ҳамеша чӣ тавре ки ҳозир инсонҳоро дастгирӣ мекунед, дар оянда Худованд ба ҳама орзуот бирасед. Ва як нафаре ки канале ки нав мекушояд, боварӣ дорам, ман аз шумо 100% боварӣ дорам, ки бепулу бе ягон тамаъ кардани маблағ ҳатман кори он шахсро иҷро мекунед. Ва дилшикаста аз ҳама коре ки инсонро рӯҳафтода мекунад, назди як шахсе ки як чизро хоҳиш мекунӣ ва дар ивази ӯ аз ту маблағ мепурсанд, вақте ки ту надорӣ. Ман дар ҳаёт як бор ҳамин корро худам шахсан, ҳамин ба сари ман омад. Нафаре буд, ки зиёда аз яксаду чанд ҳазор обуначӣ дошт ва ман бисёр ҳам дар наворҳое мекард. Дар паси парда гӯем да, аз пушт мегуфт, дар рӯи мардум мегуфт, ки мо дастгирӣ мекунем, мо ин мекунем, мо он мекунем, мардумро, шахсоне ки нав блогер ҳастанд ё ки нав канал кушодаанд, мо дастгирӣ мекунем. Ман як бор гуфтам, кани ҳамин нафарро бинам ку, кани ба ҳамин ваъдааш местад, кани бесуму беҳичи гуфт. Вақте ки ман ба сайти он даромадам, ба воситаи вай Инстаграм дар сайташ навиштам, ки бародарҷон, ҳамин канали мо нав кушодагим, моро ба хотири Аллоҳ ҳамин видеое ки видеое мекунем, мегузорем, ки тарбиявӣ ҳаста, як дар бораи шеър асту зиндагӣ асту модарнома асту дигар, дигару дигар. Ва бар ивази ин аз мо чӣ хост? Аз мо хост, ки 1000 сомон бидиҳад. Мо 1000 сомон бидиҳем, ки баъд он ози мерам, ози мерам. Гуфт, ки 1000 сомон. Бовар кунед, ака, нияти мо набуд, ки моро реклама кунад, дигар кунад. Ҳам канали худам нав кушода будам он вақт, канали Авроқ ТВ буд, ҳозирам ҳамон канал аст, ҳозир ма пешрафт нашудааст. 1000 сомон, хай, ҳамонро вақте ки мақсад ба ҳамин ваъда наместӣ, чӣ бад инсонро ваъда мекунӣ, ки мо бепулу беҳичи реклама мекунем? Накардам ин корро. Аз мо 1000 сомон, 1000 сомонӣ талаб намуд. Дӯстони азизу арҷманд, дӯстони азизу арҷманд, инак соат ба вақти Душанбе соат 10:14 дақиқаро нишон дода истодааст. Як бори дигар миннатдории худро менависам. Э, братҷон, ҳозир бишав, илтимос, абача. Дӯстони азиз, ман оҳиста оҳиста хезам, як омодагиро бинам, баъд дарс рафтанам лозим. Худованд ҳамеша дар ҳама ҷо ки бошед, дастгиру мададгоратон бошад. Ман дар эфир дар корам. Ман ҳозир айни ҳол эфирро қатъ мекунам. Дӯстони азиз, ташаккур. Боз агар Худованд даст диҳад, мо бегоҳ ё пасфардо дар эфир бо шумо вомехӯрем, агар насиб бошад. Насиб, иншоалло, додарҷон, насиб. Бародарҷоно, ҳама каса миннатдорам, бо шумо будед то ин лаҳза. Оилавӣ дар Санкт Петербург, ташаккури зиёд ба шумо, як ҷаҳони сипос. Ташаккури зиёд, акаи Тавозун, ташаккур. Шумоам Худованд нигаҳбон бошад. Худо нигаҳбонатон, додарҷон. Ташаккури зиёд, апаҷон. Хайр, ҳама каса, дӯстони азиз, то кӯтоҳтарин фурсат бо шумо будам ман, Нурзода Фарҳод.